ҳаматон ба салому алайкум ҳамватанои азиз. Календари рӯза баромада аст. Метавонед аз студияи мо дастрас карда бошед. Адреси мо рӯбарӯи мағозаи мерос Санҷар медиа. Аз студияи мо метавонед дастрас кунед тариқи ройгон. дӯстони азиз, хайр рафтем видеоро то охир тамошо кунед. ҳозир дар бозор ҳастам. ба ҳама календари рӯзаро тақсим мекунам. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ба касе ки писанд омад ҳатман лайк ва подписа карданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, бисёри одамо менависанд ки ман хеле комментариҳоро бисёр дидагӣ худнамоиштӣ аст. дӯстони азиз, ин худнамоиштӣ нест, ин кори савоб аст. дӯстони азиз, ҳар як одам мехоҳад ки кори савоб кунад. дар як сол як маротиба меояд. барои ҳамин сабаб мо ҳам мехоҳем ки кори савоб кунем. видеоро ҳатман то охир тамошо кунед. ба вақти Конибодом, дӯстони азиз.
Oraya tahsin dersi diye. Amence kim?